ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Яке аз ситораҳои UFC Ҳамзат Чимаев оиди муҳорибаи худ зидди 11-ум рақами рейтинги вазни нимёна Ли Цзинлиан фикроша баён кард. Биён суханҳои Чимаевро гӯш мекунем. Ман ният дорам ки ба он ҷо баромада ин шахсро ба қатл расонам ва баъд мебинем ки чӣ гап мешавад. Ман барои ҳама пешниҳодҳо кушодаам. Ман танҳо ҷангидан мехоҳам. Фарқ надорад ки зидди кӣ. Бо ҳамаи онҳо ман вомехӯрам. Ман намедонам ки муҳорибаи мо дар кадом раунд ба анҷом мерасад. Шояд ки якум раунд ё ин ки дуюм раунд. Аммо аниқ гуфта метавонам ки ман рақибро фавран шикаст додан мехоҳам. Ман ба қафас баромада ин шахсро мекушам. Ман намехоҳам ки ӯро дар замин идора карда бо қарори доваро ғалаба ба даст биёрам. Ман дар ин ҷо барои куштан омадагиам. Ман ҷанговарам ва ба ман чунин ҷангҳо маъқул аст. Ман нӯ ғалаба дорам ва ҳамаашро фавран ба даст овардагиам ва ин корро давом додан мехоҳам, гуфтааст Чимаев. Хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев рекорди бебох 9-0 дорад ва ӯ аллакай шаби 3 октябр дар турнири UFC 267 бо варзигари хитои Ли Цзинлиан меҷангад. Дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои доғи рӯ ва пӯсти бадан ва боз бисёр доруҳои дигар. Ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Чемпиони пешина UFC дар вазни 61 кг Пётр Ян оиди рақиби худ Кори Сенхаген фикроша баён кард. Сенхаген ҷанговари ҳаматарафа аст. ӯ ҳама корро карда метавонад, аммо дар ҳама марҳила ман аз ӯ зӯртарам. Ман ӯро ҳам дар гӯштин ва ҳам дар стойка ҳайрон мекунам. муҳориба чӣ гуна мегзара? Умедворам ки ғалабаи фавран ба даст меорам. Стили ма доимо аз пушти ғалабаи фавран рафтан аст. 5 раунд ин масофаи ман аст. Аммо ман фикр мекунам ки муҳориба тамоми 5 раунд идома намедиҳад, гуфтааст Ян. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Пётр Ян ва Кори Сенхаген шаби 3 октябр дар турнири UFC 267 баргузор мегардад ва ин муҳорибаи онҳо барои камарбанди муваққатӣ, яъне времени мешавад. дӯстон, ба фикри худи шумо ин муҳориба тамоми 5 раунд идома медиҳад ё ин ки фавран ба анҷом мерасад? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабарҳо. шаби гузашта дар финали гран-при PFL варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов дар қафас бо варзигари бразилӣ Рауш Манфио вохӯрда барои камарбанди вазни сабуки PFL ва $1 миллион муҳориба гузаронданд ва дар ин муҳориба бо қарори доваро мутаассифона Лоиқ Раҷабов ғалабаро аз даст дод. ҳозир боша биён суханҳои менеҷери Лоиқ Раҷабов Али Абдулазизро гӯш мекунем. дар ҳақиқатан самураи тоҷикӣ, ҳар як маротибае ки ту ба қафас мебароӣ, миллионҳо одамҳоро шод мекунӣ. Ташаккур Лоиқ Раҷабов, навиштааст Абдулазиз. дӯстон, дар ҳақиқат Лоиқ Раҷабов доимо муҳорибаҳои хеле дурахшон нишон медиҳад ва бисёри мухлисони аврупоӣ муҳорибаҳои ӯро дӯст медоранд. ҳамчунин дӯстон, як-ду сухан оиди ин муҳориба гуфтан мехостам. дӯстон, мо танҳо муҳорибаро мебинем ва мо намедонем ки дар пушти парда чӣ гап аст. шояд ки ӯ бемор аст ё ин ки ягон камбудӣ дорад ё шояд ки ӯ осеб дорад. ин чизро ҳеҷ кас намедонад. ва боз аз ҳама чизи муҳимро мо бояд фаромӯш накунем ки бурд ва боғ танҳо аз ҷониби худованд аст. мо набояд ки бо қарори баровардаи худованд баҳс кунем. худованд нахост ки Лоиқ Раҷабов ғолиб шавад. барои ҳамин агар ки Лоиқ бо табару корд меҷангид, ғолиб намешуд, чунки худованд ин чизро нахост. пас дӯстон, биёен ӯро дастгирӣ мекунем ва ба ӯ мотиватсия медиҳем ки боз баромад карда бо муҳорибаҳои худ мову шуморо шод гардонад. панҷум рақами рейтинги UFC Ислам Махачев гуфт ки баъди ғалаба дар муҳорибаи дар пеш истодааш зидди Дэн Хукер, ӯ омода аст ки бо чемпиони вазни сабук муҳориба гузаронад. биён суханҳои Махачевро гӯш мекунем. Оливера бо Парье меҷангад, а Чендлер боша бо Гейҷи меҷангад. агар ки Оливера ва Чендлер ғалаба ба даст биёранд, пас ки имконияти муҳорибаи унвонӣ пайдо мекунад. онҳо аллакай як маротиба ҷангиданд ва ҳеҷ кас дуюм муҳорибаи онҳоро дидан намехоҳад, чунки ба фикри ма реванши Оливера ва Чендлер идеяи хуб нест.
барои ҳамин ман пешниҳоди онҳоро интизор мешавам. интизор не, ман тайёрам ва барои ин чиз маро ҳатто пурсидан дар кор нест, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Дэн Хукер аллакай шаби 3 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 267 баргузор мегардад. дӯстон, ин буд навори имрӯза. ҳатман фикр ақидотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошед.